салом алейкум бачаҳо, хуш омадед ба сайти мо. Камтарак дар бораи абзор мекунем дар бораи ҳамин удочка. Ана удочка 2 метр 10 сантиметрай. Нигоҳ кун то чанд кило, бисёр одам интересне ки то чанд килора мисол мебардора. Нигоҳ кунед бачаҳо, ду даҳай. Ростаки 600 грамм, пара то 3 килора мебардора. 100 метр жилка дора. Поплавоки дора ки шавида гирён меша. Груз барои дарё дора. Ана инаҷа мисол карабин мондагим, яке шумо овои ором мерен, и ранги сузанакай поплавока синимат мекунен, дарёда бе поплавок мерен. Ови ором ки рафте, поплавока мемонен. Инҷа баъд мебаред, як сирби майдак мемонед. Ана мисол 100 метр жилка, ана баъд сумкада монданӣ боша, ин хеле бо ҷамъ мешава фасониш. Ана хоб, адреси мо, номерои телефон ҳаст дар рӯи описания, метавонен занг занен. Хоб инамё фурӯшине бачаҳое ки нав любителя мехоҳа мисол удочка харидорӣ кунад, марҳамат заказ кунед, чанд намуд чӣ хеле ҳамаша бинависем, мо шумо да суратша партофтан мегирем, шумо заказ кардан гирен. Бо чанд намуд дорем, ана ҳамин канал дар омадан гирем, суратҳошам мебинен, ана ҳамин чизе ки дар кори шумо да иншоалло мебиневу мақбул мекуневу заказ кунед. Хоб бачаҳо, чанд намуд чизҳои рибалоне ҳаст. Обод бошед. Довода фирмаи Акумай.